салом дӯстон, айни замон дар баданасоз қарор дорем назди чорраҳаи баданасоз. Дар инҷо худи чорраҳа ва рост роҳ ба сӯи бозори Кушониён, дар инҷо бозорчаи баданасоз ва ман ҳамин хел поён мерем роҳ ба сӯи донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббӣ ва ЦУМ. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Дар ҳамин бино аз 17 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯшӣ дар 13 ошонааш ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Дар 13 ошона қарор дорем дӯстони азиз. ҷои дута лифт часпондагиам дӯстони гиромӣ ва худи хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ имрӯз замон духонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 13 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 17 ошона иборат аст. Айни замон сохтмони бино идома дорад. Каме корҳои таъмири мондагӣ тамом дӯстони азиз ба назари насиб бошад месупоранд. Дарҳои асосиро қатъи ҳамаи трезаҳо шикари сохтмонӣ часпонда месупорад. Навормон ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо роҳрав, ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳамон аз ошхона шурӯъ мекунем. ошхона мебошад дӯстони азиз. Дар ин ҷо шумо метавонед трезаи байни ҳуҷрагӣ монед. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Ҳама трезаҳои хона трезаҳои панорамӣ мебошад дӯстони азиз, яъне аз потолок то пол аст дӯстони азиз. бибинед чӣ қадар манзараи зеборо аз трезаҳои хона дида мешавад дӯстони азиз. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст баданасоз. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла бозорча, донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ, мактабҳо, масҷид, боғчаи кӯдакона ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад ва дар ин ҷо теғзона мебошад, ҷои кондитсионер. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳуҷатхона ва дар ин ҷо бошад ҳамон. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $800 мебошад дӯстони азиз. яъне дар умум $41600 мешавад. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигоҳбон. ва дӯстони азиз, ширкати сохтмоние ки ман ҳамин маҷмаи истиқоматии зеборо бардошта шудааст, ҳамаи ҳамин биноҳоро кардаги дӯстони азиз ва худи бино дар оянда мана ҳамин гуна зебо мешавад дӯстони азиз. яъне ширкати сохтмонии нав нест, ширкати сохтмонии бо таҷриба мебошад ва бинед чӣ қадар биноҳои зебои шаҳрро бардоштагӣ аст ва бинои навбатиаш мана ҳамин бино мебошад дӯстони азиз.